салому алайкум подписчикои азиз, хуш омадед ба ютуб канали молбозори масчоҳ. дӯстони азиз, дар навори имрӯзаи мо навор гирифтем барои шумо бузғолачаҳои фурӯшӣ. дар ин бузғолачаҳо дӯсто серкача ва модбуз мебошад. чандташ модбуз, чандташ серкача маълум нест. ман намедонам серкае дӯстони азиз. карочи нару мода алраш касе мегирад дӯсто 750 сомонӣ мегӯем, боз савдо мешад. худо хоҳад соли 2025 сезони бузғола сар шуда истодааст. дӯстони азиз, бузҳо қарор доранд дар ноҳияи масчоҳ, вилояти суғд. худо хоҳад аз ин пас бо каналанда буз мешавад. бузғолачаҳо дӯстони азиз, серкача, модбуз дӯстони азиз. бо агар хоҳед очабача харидошон, нахоҳед худошон адени 750 сомонӣ дӯсто. ягон хел камбудӣ дида намешавад бузғолачаҳоба. ин моло дӯсто гӯшташ ба тоғрӣ намегирад. инҳоро барои ҷонаш мегиред дӯсто. хел дӯстони азиз, буди шуди моло ҳамин 37 саре об шид дар инҷо бузғолача дӯсто. чанд кило вазн дорад, баландиш чанд, хайрост ка мо ҳисоб интересоват намекунем. мегузарем ака дӯсто очабачаба. мана очашон сар додем дӯсто. мана касе мегирад очабача, ду донаш пир, мондагиҳош ёш, 10 сараш дӯстони азиз дугонник дорад бузғолаҳо, очашон дигариҳош ягонник. 37 карочи барачай дӯсто, 37 бузғолачай, 37 бошад, 10 таш дугонник дорад. кай дӯстони азиз, шансро аз даст надиҳед, хардори намоед. худованди меҳрубон нигаҳбонатон бошад. ҳар куҷое ки бошед сарбаланду саодатманду хонобод бошед. худоҳофиз то наворҳои оянда. як дона лайк дӯсто дариғ надоред. дастгирии шумо аст, пешрави мост. боз як бори дигар худоҳофиз.